дуруд дӯстони азиз ва ҳаводорони ютуби канали Тоҷикон Ҳолидей, бо шумо ҳастам. Бурҳониддин Муслидинов хабарҳои имрӯзро барои шумо мегӯям. имрӯз баҳри шумо як қатор хабарҳои ҷолиб гирд овардем. чаро мураббиён аз Куктош фирор мекунанд? Рақобати варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов барои камарбанд дар Амрико. Неймар ва Ди Мария бар муқобили Барселона ба майдон намеоянд ва Мбапперо зарур аст дар танҳоӣ Испанияро тасхир кунад. Месси пойафзоли худро мефурӯшад. оё Месси ба маблағ ниёз дорад? сейфи пулҳои Анчелотиро дуздон бурданд. ҳоли мураббӣ чӣ мешавад? шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи имрӯза. кетамиз рафтем. ҳамлагари аргентинӣ дастаи Барселона Лионел Месси ба осорхонаи Каталония пойафзолеро тӯҳфа кард, ки дар он ӯ рекорди Пелеро аз ҷиҳати голҳо дар як бошгоҳ нав карда буд. дар ин бора хабар медиҳад Марка. тибқи иттилои манбаъ, осорхона пойафзоли Мессиро тӯли як моҳ ба намоиш мегузорад ва пас аз он дар музояда ин пойафзол фурӯхта мешавад. маблағи аз пойафзол ба даст оварда ба кӯдакони гирифтори саратон харҷ карда мешавад. Месси моҳи декабр ба дарвозаи Вальядолид гол зад, ки ин дар корномаи сарвони Барселона 644-мин гол ба ҳисоб мерафт. хонаи сармураббии Эвертон Карло Анчелотиро ғорат карданд. менависад Футбал Италия. бино ба иттилои манбаъ, аз хонаи Анчелоти дӯстҳо сефрора бурданд. ҷинояткорон бо либосҳои махсус вориди манзили зисти мураббии итолиёвӣ гардиданд. сокинони хона осеб надиданд. қайд карда мешавад, ки Анчелоти дар хона набудааст, аммо аз ҷинояткорон духтараш сахт тарсидааст. ёдовар мешавем, ки Анчелоти роҳбарии Эвертонро соли 2019 ба ӯҳда гирифт. созишномаи мутахассис бо клуб то соли 2024 эътибор дорад. сармураббии бошгоҳи Куктош Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев аз мақомаш истеъфо дод. дар ин бора худи мутахассиси 55-сола ба хадамоти матбуотии Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар дод. ман аз ҳар як бозингар ва тим барои кори мушкилашон сипосгузорам. инчунин мехостам ба мухлисони Куктош, ки ҳамеша дастару дастгирӣ мекарданд, ташаккури калон гӯям. ман намехоҳам сабаби истеъфоамро шаҳр диҳам. бигзор байни ман ва роҳбарияти бошгоҳ боқӣ монад, гуфт Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев дар шаҳри истеъфояш. ёдовар мешавем, ки мутахассиси 55-солаи тоҷик Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев моҳи июли соли гузашта сармураббии Куктош таъин гардида буд. оё ба назари шумо Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ба кадом хотир тарки Куктош намуд? шарҳи худро дар комментария нависед. дастаи ПСЖ қабл аз бозии даври ҳашагниҳои Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо ду бозингари асосии худро аз даст дод. дар саҳифаи расмии бошгоҳи Парижӣ омадааст, ки ҳамлагари даста Неймар бо сабаби осеби бардоштааш 4 ҳафта бозӣ нахоҳад кард. ҳамлагари бразилӣ аз мушаки пои чапаш осеб гирифт. ин ҳодиса дар бозии ҷоми Фаронса бар муқобили Кан рух дод. қабл аз Неймар Ди Мария низ ҷароҳат бардошта буд ва ба майдон баромадани ӯ низ сери суол мемонад. ёдовар мешавем, ки рӯзи 16 феврал парижиҳо дар даври ҳашагниҳои Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо дар сафар бар зидди Барселона бозӣ мекунанд ва 10 март бозии ҷавобӣ дар Париж доир мегардад. бразилиягӣ мавсими ҷорӣ дар Лигаи Якуми Фаронса 11 бозӣ гузаронида 6 гол задааст. дар ин рақобати сахту сангин Килиан Мбапперо мебояд тани танҳо Барселонаро ба ҳайрат гузорад. размовари маъруфи тоҷик Муҳаммад Наимов муборизаи навбатии худро дар ММА баргузор кард. Наимов, ки соли гузашта дар мусобиқаи Дана Вайт мағлуб шуда ба созмони UFC роҳ наёфт, барои унвони қаҳрамонии мусобиқаи Титан FC мубориза бурд. рақиби варзишгари тоҷик дар ин сабқат Оливер Мурат аз Гаити ба ҳисоб мерафт. набарди варзишгарон дар шаҳри Майами, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар вазни миёнаи сабук доир гардида бо қарори якдилонаи доварон варзишгари Гаити пирӯз дониста шуд ва ҳамин тавр Муҳаммад аз камарбанд ва аз рохати UFC маҳрум шуд. ин охирин хабари ин нашр буд. то фарду саломату сарбаланд ва бо мо бошед. Бурҳониддин Муслидин будам. худо ҳофиз.